Ман нишаста бозӣ карда метавонам. Аҷиб, бисёр чизро нишаста дида мешавад. Апаҷонам бо ман нишаста бозӣ мекунад. Пах! Ман боз ғалтидам. Опа! Боз шиштам. Ман инро хеле хуб метавонам. Ӯ, ман чӣ хел дар ин ҷо ҳозир шудам? Ман бисёртар ҳаракат мекунам. Пойчаҳояму дастакҳоям худ аз худ ҳаракат мекунанд ва ман бозичаро гирифта метавонам. Модарҷонам мегӯяд, ки ман аллакай калонакак шудам. Бисёр вақтамро бо ҳама мегузаронам. Аҷабо, ҳама чиз номи худро доштааст. Модарам, бародарам ва апаам ба ман чизеро нишон дода, чӣ буданашро мегӯянд. Аҷиб, рангҳои гуногун мавҷуданд, вале онҳоро номбар карда наметавонам. Бародарам китоб хонданро дӯст медорад. Ҳоло мо бо ҳам нишаста китоб мехонем. Ростӣ, ман ҳамаи китобҳоро маззаашонро мечашам. Бо ҳама ҳарза гуфтан ба ман хеле маъқул аст. Бобоям ва бибиям бо лафзи худ сухан меронанд. Ман низ онҳоро мефаҳмам. Мо ҳар гуна шӯълаҳоро мечашем. Маззааш аҷоиб аст. Вале шири модарҷонам ҳар чӣ бошад болаззаттар аст. Ба назар мерасад, ки ман монда шудам. Чашмонам пӯшида шудааст. Вале ман медонам, вақте ки ман аз хоб бедор мешам, ҳама дар паҳлӯям мешаванд.